айни таътили тобистони мактабачавон бошад ҳам ин наврасон дар саҳни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ноҳияи Фархор ҷамъ омада бо кӯмаки омӯзгорони худ барои сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 25-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон омодагӣ доранд. Дохили симхонаҳо низ холӣ нест. Паси мезҳои хонандагиро омӯзгорон ишғол намуда, аз мутахассисони шуъбаи маориф оиди навовариҳо ва барномаҳои наве ки барои соли хониши 2016-2017 қабул карда шуданд, маълумот пайдо мекунанд. Ҳамин тавр дар минтақаи Кӯлоб яке аз аввалинҳо шуда шуъбаи маорифи ноҳияи Фархор машваратҳои гурӯҳии омӯзгоронро дар моҳи август ба роҳ монд. мо омӯзгорони ноҳияи Фархор имсол машваратҳои моҳи августиро камтар барвақттар оғоз кардем аз лиҳози оне ки ба тамоми барномаҳои таълимӣ ба тамоми корубори вазорати маориф аз наздик шинос шавем ва дар мактабҳо боз корҳоро ҷонок намуда дар тарбияи насли навас он чизе ки ана хоҳиши давлат ҳукумати имрӯзи Тоҷикистон аст мо ба хонандагон фаҳмонем ва тағйиротҳою иловаҳое ки дар барномаҳои таълимӣ дида мешуданд дар семинарҳои машваратӣ ба мо фаҳмонда мушовирон доданд. машваратҳои гурӯҳии омӯзгорон дар 3 мактаб муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3, 10 ва 1 ноҳия гузашта истоданд. мудири шуъбаи маорифи ноҳия аз рафти машваратҳо дида намуда оиди беҳтар намудани сатҳи донишандӯзии хонандагон маслиҳатҳо дод. қайд гардид ки ба ҳаракати олимпии хонандагон бояд бештар аҳамият дод ва лоиқатмандонро барои иштироки сазовор дар ин ҳаракат омода сохт. дар ин синфхона бошад омӯзгорони синфҳои ибтидоӣ ҷамъ омаданд. машварати онҳо хеле гарм гузашта истодааст, зеро навоварии асосӣ дар соли нави хониш онҳоро интизор аст. мувофиқи фармоиши вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 сентябри соли 2016 дар муассисаҳои таълимӣ омӯзгорони синфҳои ибтидоӣ аз рӯи низоми таълими салоҳиятнокӣ ба кор сар мекунанд. дар корҳои гурӯҳӣ мо якчанд масъала ва дар баробари он масъалаи асоситарин ки гузариш ба низоми таълими салоҳиятнокӣ мебошад мавриди баррасӣ қарор додем. дар гурӯҳҳо вобаста ба мутахассисони варзида ки аз лоиҳаи аз курси чунин лоиҳаҳо барвақттар гузашта буданд ба монанди Қурбонов, Сатторов, Иброҳимов, Шомиров гурӯҳҳоро бо ҳам муттаҳид намуда мавзӯи асосиро масраф намуданд ва мо боварӣ дорем ки аз 1 сентябри соли 2016 тамоми омӯзгорони синфҳои ибтидоӣ бо таълими низоми салоҳиятнок гузашта корро оғоз мекунанд ва по сарбаландӣ аз ӯҳдаи гузарондани дарсҳои низоми таълими салоҳиятнокӣ мебароянд. дар машваратҳои гурӯҳии омӯзгорон дар баробари аз худ намудани барномаҳои нав ҳамчунин фикру андешаҳои худро оиди беҳтар намудани сатҳи таълиму тарбия раду бадал намуда аз байни худ барои иштирок намудан дар машварати августии омӯзгорони ноҳия ва расонидани ин андешаҳои қабулшуда намояндагонро интихоб менамоянд. гузориши Хоҷа Назириев ва Худиназар Зуҳуров аз ноҳияи Фархор барои барномаи Навид.